мақомоти милитсияи ноҳияи Зафаробод низ аз бепарда сохтани машғулшавандаи фолбинӣ Шаҳрванд Ҷабборов Азиз Қурбонович соли таваллудаш 1961 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Ҳомид Алиеви ноҳия хабар медиҳад. Ин нафар хизматрасонӣ анъанавиеро барои нест кардани ҳашарот аз обчакорӣ ва заминҳои таъиноташон гуногун барои серҳосил шудани онҳо ба кишоварзон пешниҳод кардааст. Дам андохтан ба хок ва истифодаи он дар замин гӯё чунин имконият меорад. Ина ма аз худорамати падарам шунида будам ки ин қонун кардан қонун хондан баъд барад ҳамин заминаш ба чошад ҳашароти бинашад. ҳосили хуб мегирад. дар шароити тараққиёти илму техника пайравӣ ба ин гуна ақидаи хурофотӣ роҳ ба сӯи гумроҳӣ аст. чорабиниҳои милитсияи суғд дар самти муайянсозии машғулшавандагони фолбинӣ минбаъд низ идома хоҳад ёфт. дар